8 июл дар доираи сафари давлатии президенти ҷумҳурии Қирғизистон дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар маркази экспои шаҳри Душанбе намоишгоҳи маҳсулоти саноатии ҷумҳурии Тоҷикистону Қирғизистон бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садыр Жапаров муаррифӣ гардид. Сарони давлатҳо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Садыр Жапаров аз намоишгоҳ дидан намуда бо маҳсулоти истеҳсолкардаи ширкатҳои саноатии Тоҷикистон ва Қирғизистон шинос шуданд. зимни боздид аз намоишгоҳ роҳбарони давлатҳо бо соҳибкорону намояндагони доираҳои тиҷорат ва истеҳсолкунандагони ду кишвар суҳбати самимӣ доир карда онҳоро барои ба роҳ мондани робитаҳои зичи ҳамкорӣ бо ҳамтоёни худ ҳидоят намуданд. дар заминаи намоишгоҳи миллии маҳсулоти саноатӣ аз ҷониби корхонаҳои истеҳсолӣ ва бештар аз 70 ширкати истеҳсолию тиҷоратӣ намунаҳои маҳсулоти мошинсозӣ, саноати кимиё, саноати сабук ва насоҷӣ, дорусозӣ, маҳсулоти санитарӣ, инчунин масъулаи сохтмонӣ, атриёт, асбобҳои рӯзгор, чинӣ ва зарфҳои хӯрокворӣ, нӯшокиву нӯшобаҳо, намудҳои техника, молҳои соҳаи электротехникӣ ва нуриҳои минералӣ, саноати хӯрокворӣ, чарм, маҳсулоти полиграфӣ ва электротехникаи маишӣ аз ҷумла дастовардҳои дигари соҳавӣ чун кишвари сабз ба маъраз гузошта шуд. дар заминаи намоишгоҳ таҷрибаи нави технологӣ маҳсули зеҳни сунъӣ низ муаррифӣ гардида нақши он дар рушд ва пешбурди истеҳсолот хоса кору хизматрасонӣ муҳим арзёбӣ гардид. имрӯз холдинги A7 Sigma ки аз 6 ширкат дар соҳаи зеҳни сунъӣ иборат аст, бисёр боиси ифтихори мо буд ки иштирок доштем дар намоишгоҳи саноатӣ дар раванди ташрифи давлатии президенти ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Ҷапаров. дар ин намоишгоҳ мо аввалин бесарнишинҳои ватаниро бо истифодаи алгоритмҳои зеҳни сунъӣ пешкаш кардем. ин бесарнишинҳо бо супориши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъсис дода шуданд. дар якчанд моҳи охир мо ҳамчун тадқиқотчиёни соҳаи зеҳни сунъӣ дар якҷоягӣ бо қӯшинои сарадии кумитаи давлати амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, шӯрои зеҳни сунъӣ назди вазорати саноат ва иттифоқи нави ҷумҳурии Тоҷикистон тавонистем ки ин лоиҳаи пилотиро ба анҷом расонем ва ин бесарнишинҳо якчанд намуд ҳастанд. FPV, ҳастанд Vitol, яъне асосияти хоссаи ин бесарнишинҳои ватанӣ дар он аст ки ин бесарнишинҳо бо истифодаи маълумотҳои синтетикӣ ки аз алгоритми Зиган, патенти аввалини зеҳни сунъӣ аз ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис ёфтаанд. ва вақте ки дар раванди пилот дар сарҳад мо дидем ки алгоритми ватании синтетикии Зиган ки номи онро мо зев ном гузоштем 89% дақиқ буд дар классификатсияи ҳар намуд объектҳои сарҳадӣ. ва ин онро нишон медиҳад ки имрӯз аллакай тадқиқотчиёни ватанӣ дар соҳаи зеҳни сунъӣ тавонистанд ки як пешкаш кунанд алгоритми муҳимро барои бехатарии сарҳадҳои мамлакат. фазои ҳусни тафоҳум, ҳамраҳӣ ва мавқеъгирии созанда муносибатҳои иқтисодиву тиҷоратии ҷумҳуриҳои Тоҷикистону Қирғизистон ки дар заминаи рафоқати байниҳам ва эҳсоси баланди дӯстӣ асоснок гардидааст, то рафт ба сатҳу сифати нав мерасад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садыр Жапаров дар гӯшаҳои намоишӣ бо имконоту намунаҳои иқтидори истеҳсолӣ шинос шуда барои таъсиси корхонаҳои муштараки саноатӣ, воридоту содироти маҳсулот ба кишварҳои ҳамдигар ва баҳри афзоиши ҳаҷми гардиши мол байни Тоҷикистону Қирғизистон маслиҳатҳои муфид доданд. дар ин рӯз ҳамчунин сарони давлатҳо баргузории чунин намоишгоҳро омили муҳими дарёфти шарикони нав ва густариши муносибатҳои тиҷоратию иқтисодӣ арзёбӣ карданд. имрӯз бо шарофати сиёсати неку хиратмандонаи сарони давлатҳо равобити дуҷониба ба сатҳи сифатан нав мерасад. Меня зовут Марьяна Абдулаева, я являюсь директором компании Osovo KG. Это компания из Кыргызстана. Мы занимаемся полной переработкой шерсти, у нас замкнутый цикл. Здесь вы можете видеть нашу шерсть грязную, затем чистую, в кардочесальном полотне, мытую и в топсе. Мы занимаемся также нашими национальными изделиями. Мы выпускаем то, что видите вы сейчас на мне. У нас делаются шердаки, точно так же мы делаем одеяла, про которые я только что вам показала, спальные мешки для наших вооруженных сил, да, для нашего народонаселения. Точно так же мы выпускаем и тапочки, все остальное. Наш проект поддерживается на уровне президента. Мы сейчас шерсть экспортируем в Китай, мытую, но основная наша задача – это переработка шерсти внутри нашего государства. Нам нужно будет наладить логистику, так как сейчас у нас прекрасные дружественные взаимоотношения. Мы приехали к нашим друзьям и будущим партнерам. Мы очень благодарны организаторам выставки, кто нас пригласил. Большое спасибо вашему населению, которое очень дружественно, которое всегда объяснит, как дойти, доехать. Мы очень рады. У вас скоро будет выставка в октябре месяце, и мы с удовольствием по приглашению опять прилетим к вам.
бояд гуфт ки ҳаҷми гардиши тиҷорати хориҷӣ байни тоҷикистон ва қирғизистон марҳила ба марҳила рушд менамояд. дар ин рӯз дар заминаи нахустин форуми байналмилалии насоҷӣ ва намоишгоҳи таҷҳизот ва маҳсулоти насоҷӣ роҳбарони давлатҳо тоҷикистону қирғизистон низ дидан намуданд. имрӯз густариши ҳамкориҳои дуҷонибаи тиҷоративу иқтисодӣ самти авлавиятноки муносибатҳои тоҷикистону қирғизистон дониста мешавад. ин аст ки барои устуворсозии риштаҳои ҳамкории тоҷирону соҳибкорон асосҳои воқеӣ муҳайё мебошад. дар заминаи намоишгоҳ сарони давлатҳо бо иқтидори мошинҳои кишоварзӣ ва мусофиркашонии ҷамъиятӣ, нақлиёти сабукрав ва дигар техника ки маҳсули корхонаҳои истеҳсолии тоҷикистон ва қирғизистон мебошанд, аз наздик шинос шуданд. иродаи қавӣ ва иқдомҳои хиратмандонаи сарони давлатҳои тоҷикистону қирғизистон бо устуворсозии решаҳои дӯстиву бародарӣ омили таҳкими иртибототи дуҷониба, хоса асоси тақвияти робитаҳои иқтисодию тиҷоратӣ, мустаҳкамсозии робитаҳои дӯстии миллати шарафманди тоҷик ва қирғиз, афзун гардидани гардиши молу коло, дар маҷмӯъ ба боз ҳам беҳтар шудани сатҳу сифати зиндагии шоиста заминаи воқеӣ мегузорад. тоҷикистону қирғизистонро таърихан муносибатҳои неку дӯстонаи чандин асра ба ҳам мепайванданд. бо дар назардошти афзунсозии ҳаҷми гардиши тиҷоратӣ байни тоҷикистон ва қирғизистон, имрӯз аз рӯи ҳавасмандии соҳибкорону сармагузорони дуҷониб низ барои густариши бештари ҳамкориҳо мароғ зоҳир гардида, ҳамкориҳои тиҷоратӣ зина ба зина аз рӯи нақшаҳои марҳилавӣ то ба истеҳсолоти муштарак расонда хоҳад шуд. фахриддин имомадӣ, Фирдавсӣ Бобоназар, ахбор.